пайдо шудани ду бастаи рӯзнома бо ҳуруфи яҳудӣ дар бойгонии хонаи китоби тоҷикистон муҳаққиқонро ба шигифт овардааст. дар ин ду баста 400 шумораи рӯзномаи яҳудиёни осиёи марказӣ ҷой доранд ки нашри онҳо аз соли 1910 то 1916 аст. ин бастаҳо ҳангоми аз назаргузаронии захираи фонди ин бойгонӣ пайдо шудаанд, дар ҳоле ки дар ин махаз танҳо нашрияҳои ватанӣ нигаҳдорӣ мешаванд. дар мо умуман ҳангоми ҳисоботҳо додан ба қайд гирифта шуда буд ки рӯзномаҳо аз соли 1924 ва адабиёт китобҳои дарсию китобҳои умуман алоҳида аз соли 1922 вуҷуд доранд. лекин дарёфти ин баста худи ҳамин хонаи китоби тоҷика бойгонии хонаи китоби тоҷика қариб ки ба 14 сол пеш буд. муҳтавои ин рӯзномаҳо бо сабаби нофаҳмо будани хати он то ҳол норӯшан боқӣ мондаанд. танҳо чизе ки маълум аст таърихи нашр муассис ва суроғаи рӯзнома аст ки бо забони русӣ ҳам навишта шудааст. пажӯҳишгарон аз эълони рекламаҳое ки дар ҳар шумораи он бо забони русӣ ҷой доранд тахмин мекунанд ки бо омӯзиши ин бастаҳо мешавад вазъи он давраи таърихеро ки ба бедории миллатҳои осиёи марказӣ рост меояд каме ҳам бошад равшанӣ андохт. ин рӯзнома маълум шуд ки бо унвони раҳмим аст дар вилояти Фарғона дар шаҳри Скобел баъдтар дар худи хонагирии Қухан интишор мешудааст. муассиси рӯзнома Давидбаев ишора шудааст. аз ӯро ман гумон мекунам ки бо пайдо кардани нафаре ки воқеан аз мутолиаи ин хат воқиф бошад ва бардоштан аз мундариҷи нашрия бисёр масъалаҳое ки ба яҳудиёни осиё меонад ва халқҳои дигар мин ҷумла мумкин аст ба иртибот дошта ба тоҷикон аз ин ҷо пайдо шавад. роҳ ёфтани рӯзномаи яҳудиёни 100 соли пеш дар ин бойгониро танҳо тахмин мекунанд ки шояд касе аз яҳудитаборон дар солҳои аввали истиқлолият ин бастаҳоро ба хотири нобуд нашудан ин ҷо оварда худаш тарки тоҷикистон карда бошад, чунки дар ҳеҷ санаде ворид шудани ин гуна рӯзномае дар ин бойгонӣ сабт нашудааст. баъзе аз пажӯҳишгарон тахмин мекунанд ки мазмуни рӯзномаи раҳмин бояд тоҷикӣ бошад, чунки яҳудиёни Фарғона, Бухоро ва Самарқанд маҳз бо ин забон муошират мекарданд. масъулони хонаи китоби тоҷикистон тасмим доранд дар ҳолати фаҳмо шудани мазмуни рӯзнома онро дар шакли рақамӣ дастраси ҳамагон намоянд. мумкин аст ки мо ина ба шакли рақамӣ гардонему дар сомонаи худи хонаи китоби тоҷикистон барои истифодаи умум пешниҳод кунем. ва ин на фақат барои мо, балки барои халқи яҳуд ҳам мумкин аст ягон дастоварди хубе бошад, чунки онҳо дар бораи ҳаёти фаъолияти худи ҳамин халқи худашон дар осиёи миёна як маълумоти бисёр саҳеҳ пайдо мекунад. рӯзномаи раҳмим дар формати А3 андозаи 35 сантиметр бар ва баландии 49 сантиметр дар ҳаҷми 1.1 ва 2 саҳифа дар як ҳафта 2 рӯз сешанбе ва ҷумъа нашр мешудааст.